қиссаҳо аз маснавии маънавӣ. қиссаи дарвеш ва хари ӯ. дарвеше савори хар ба дари корвонсарое расид. ӯро дарвешони дигар бо хушӣ қабул карданду ба гирди дастархон шинониданд. дарвеш ба хизматгори корвонсаро гуфт: илтимос, харамро коҳу беда деҳ. хизматгор бо меҳрубонӣ ҷавобашро дод: осуда бошед, иҷро мешавад. дарвеш боз даҳон кушод: полони харамро кушою ба канор гузор ва решҳояшро марҳам кун. хизматгор таъзим карду ҷавоб дод: осуда бошед, ин ҳам иҷро мешавад. дарвеш бо парешонӣ гуфт: хари ман пир аст, коҳу бедаро тарк карда деҳ. хизматгор боз таъзим карда: осуда бошед, иҷро мешавад гуфт. дарвеш қарор намегирифт. обро гарм карда деҳ. хари ман раҳи дурро тай кардааст, дилу ҷигари сӯхта дорад. хизматгор бо ҳамон таъзими одатӣ мегуфт: осуда бошед, иҷро мешавад. дарвеш ки дар роҳ хаста шуда буд, пинак рафт. хизматгор ба хар нигоҳ накарду бо дӯстонаш машғули айшу ишрат шуд. хари гуруснаву ташна хеле интизорӣ кашид. ягон лутфу меҳрубонӣ надид. чанд бор фиғон бардошт, ба гӯше нарасид. бо азобе шабро саҳар кард. ҳолаш бад буд. дар тан қуввате надошт, ки по ба по гузорад. дарвеш ба хар савор шуду сафарро давом доданӣ шуд. хар маҷоли роҳгардӣ надошт. ногоҳ аз по афтод. ҳарчанд дарвеш кӯшиш кард, дигар аз ҷояш нахест. мардум ҷамъ омаданд. дарвеш гуфт: хари ман зуру тавоно буд. ба он чӣ шуда бошад? яке гӯши харро метофт, дигаре пои харро бардошта наълашро медид. аммо фоидае надошт. хар аз ҷо намеҷунбид. иттифоқо аз он ҷо дӯсти шабинаи хизматгори корвонсаро, ки аз воқеа хабар дошт, мегузашт ва ин манзараро дида гуфт: бечора хар то саҳар ба ҷои коҳу бедаву об ваъдаҳои хизматгорро хӯрда буд. дарвеши хушбовар, ки фиреби хизматгорро хӯрда буд, аз алам нола мекард ва сару гардани харашро молиш медод.